замимаи махсус аз ширкати Babylon Mobile бо номи My Babylon. Бисёр замимаи хуб аст ки онро метавонед аз Play Market ва App Store боркашӣ кунед, яъне скачат кунед. Ин замима пеш аз ҳама якчанд хосиятҳои фарқкунанда дорад аз дигар замима. Яке аз онҳо e-commerce мебошад ки бисёр қулай аст барои мағозаҳо, барои қаҳвахонаҳо, тарабхонаҳо. Барои шумо тахфифҳои муайян дода мешавад ки тахфифҳо аз 10 то 50% мебошад. My Babylon дар Play Market ва App Store ҳатман боркашӣ кунед. Babylon Mobile замимаи My Babylonро муаррифӣ мекунад. захираҳои нақшаи тарофавиро назорат намоед ва хизматрасониҳои нав пайваст кунед. судмандтарин харидҳоро бидуни баромадан аз хона анҷом диҳед. аз муфидтарин тахфифу пешниҳодҳо истифода баред. тавозун пурра кунед, барои маҳсулоту хизматрасониҳо пардохт намоед ва ё ба дигарон маблағ интиқол диҳед. бо My Babylon олами имкониятҳои нави рақамиро кашф намоед. қобили дастрасӣ дар Play Market ва App Store.